Э, дӯстон, ака, нигаҳ кунед, ба диққат гӯш кунед. Бачаҳое, ки бизнеси тайёр мехоҳӣ бихарӣ ба нархи арзун ва фоидаи калон, як модари худму як модар ва бародар, яъне ки зану шавҳар, як бизнес кушодагиян. Ҳозир бо бизнесшо калон, яъне ки ай ӯ район я райони дига рафтаистан, бизнесшо ба нархи арзон срочно додагиян. Дигаҳ кунед, чӣ хеле магазин, магазини продукта, 40 квадратай, ҳама шароитош, даже туалет, умывальник, душ, даже ҳама чиза дар ҳаму магазини продуктони дорай. Хуб, ҳама шароитош тенч, арендаш арзон, 64 000 арендаи рус, мақсад, 64 000 русӣ дар назар дорам, 64 000. Баъд, дӯстони азиз, нигаҳ кунед, адресаш, адреси ҳамун магазин ҷой: Московский область, бачаҳои, Ногинский, Ногинский район, город Электроугли, улица Советская, 4/17. Дӯстон азиз, нарх қимат нест, 1 500 000 бо чақчақ мешавад. Магазина ба тамоми санъат дида шуда, экран, ба тамоми продуктаву аз чӣ меган, аму оборудование ҳамаш доданиям. Бачаҳое, ки магазин росткине, магазин харе, бародаро, занг бизанед, ба нархи арзон бо аз нуи бобоҷон гап занед, иншолло, скидкато мекунанд. Боз мегӯм, магазини продуктае, ки уҷа хай моҳиш навистагиам, рыба, ну дарни вай тамоми чиз иҷозатай, ҳуҷҷатош ҳамаш тахтанд. Занг бизанед ами рақамои рӯи экран, бародаро хатун суҳбат кунанд ва раве магазина харидор кунед. Бачаҳое, ки дар тарафи, як бор дига мегӯям, Ногинский райони. Худо нигаҳдор.